анъанаи наву ҷолибро идома медиҳем. меҳмони студияи мо Сардорбек Солиев аст. Акои азиз хуш омадед. Ташаккури зиёд, саломат бошед. Танҳо як суол медиҳам, фақат росташро гӯед. Барномаи иттилоотии хабарҳо мебинед? Албатта дида меистам. Ба наздики як наворе ба чишмам афтид ки дар ноҳияи Масчо як сӯхторе ба вуҷуд омадааст. Лекин як чизаш бе дилам сӯхт, ҳамун соҳибкор бисӯхт. Ягон кас осиб надидааст, ягон кас ҷароҳати ҷиддӣ набардоштасу, лекин соҳибкору вазнин мешанда. Азна барқарор карда нашракро. Ташаккури зиёд. Саломат бошед. Акои Саид Мухтор, оё хабар доред ки давоми соли равон чӣ қадар сӯхтор сар зад? соли равон дар вилояти Суғ дар ҳудуди ноҳияи Масчо дар натиҷаи таркиши як нуқтаи сӯзишворе сӯхтор ба амал омад. хушбахтона талафоти ҷонӣ ба қайд гирифта нашудааст, аммо хисороти моле низ дорад. рақамҳои оморӣ нишон медиҳад ки давоми соли равон дар вилояти Суғ зиёда аз 500 ҳолати сӯхтор ба қайд гирифта шудааст. бар асари он як нафар ба ҳалокат расиданд. хисороти умумии ин сӯхторҳо 35 миллион сомониро ташкил медиҳад. дар маркази савдои ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Шарқ сӯхтор сар зад. он субҳи имрӯз соати 3:10 дақиқа ба қайд гирифта шуд. тибқи маълумотҳои фаврӣ ва пешакӣ ҳодисаи нохуши сӯхтор аз ҳоҷатхона оғоз гардида то ба ошёнаи дуюм баромадааст. асосан сехҳои дӯзандагӣ осеби ҷиддӣ диданд. нозирони хадамоти давлатии бехатарӣ аз сӯхтор мегӯянд ки масоҳати умумии он 75 метри мураббаро фаро гирифтааст. барои саривақт хомӯш намудани алангаи оташ 10 нақлиёти махсуси оташнишонӣ бо ҳайати роҳбарикунанда аз шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд, Бӯстон, Гулистон, Бобоҷон Ғафуров, Спитамин ва Ҷаббор Расулов ҳозир шуданд. оташнишонон мегӯянд пас аз ҳозир шудан ба ҷои ҳодиса дар 5 дақиқа сӯхтор иҳота шуда, пас аз 30 дақиқа пурра хомӯш карда шуд. рӯи аз назаргузаронӣ дар он ҷо на фақат дӯкондӯзандагӣ, балки дигар ҳуҷраҳои хоҷагӣ инчунин низ вуҷуд доштанд. айни замон 17 адад дӯконҳо дар ҳудуди ҷамъияти мазкур қарор доштанд, сӯхта зарар диданд. ин мавзеи валангор нуқтаи сӯзишворӣ аст ки шаби гузашта ҳангоми интиқоли бензин таркид. таркиш тақрибан соати 19 санаи 10 май рух додааст. дар натиҷа 5 нафар аз сокинони вилояти Суғ осеби ҷисмонӣ диданд ва саривақт ба беморхона интиқол ёфтанд. шоҳидони воқеа мегӯянд ки садои таркиш чунон баланд буд ки аз ҳисоби ларзиши он дару тиреза ва ҳатто деворҳо нисбатан нобуд гардиданд. нуқтаи сӯзишвории ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Зуҳуриён дар ҷамоати обурдони ноҳияи Масчоҳ ҷойгир аст. ин нуқта дар роҳи асосии участкаи рақами 2 ҷой гирифтааст. бинобар пайдо шудани шарора сӯхтор ба амал омада сипас таркидааст. дар ин таркиш беш аз 2 тонна сӯзишвории бензин сӯхта нобуд шудааст. инчунин зарфи пур аз гази моеъ таркидааст, мегӯянд шоҳидони таркиш дар ҷамоати деҳоти обурдони ноҳияи Масчоҳ. бояд гуфт ки дар натиҷаи он 60 метри мурабба сӯхта зарар дидааст. молу амволи нуқтаи сӯзишворӣ ва чанде аз манзили биноҳои истиқоматии сокинон ки дар наздикии нуқтаи сӯзишворӣ мавҷуд аст зарар диданд, яъне оинаи тирезаҳо шикастанд. масъулини хадамоти давлатии оташнишонӣ дар вилояти Суғ пас аз гузашти 8 рӯз натиҷаҳои пешакии таҳлилҳояшонро эълон карданд. молу амволи нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ ба маблағи 35160 сомонӣ зарри моддӣ расонда шудааст. инчунин сабаби сарзини сӯхтор ин риоя накардани қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор ҳангоми холӣ намудани маводи сӯхт ба зарфҳои нигоҳдории сӯзишворӣ. ин нақлиёти боркашон ҳангоми ҳаракат дар роҳ ба симчӯб бархӯрд. ҳодиса баъд аз соати 12 санаи 28 июн ҳангоми баланд будани ҳарорати ҳаво рух дод. дар натиҷа ноқилҳои барқи шарора бароварда ба пресси коҳ ки дар нақлиёти боркашон буд зад ва оташ гирифт. хадамоти оташнишони шаҳри Хуҷанд светофор пулчпур нақлиёти тамғаи газел хошок
ба нуқтаи алоқаи хадамоти давлатии оташнишонии шаҳри Хуҷанд соати 12:37 хабари оташ гирифтани нақлиёт омад. Оташнишонон бо 2 нақлиёти махсуси оташнишонӣ ба ҷои ҳодиса рафтанд. маълум гардид ки ронандаи 36-сола сокини ноҳияи Масчоҳ ҳангоми идораи нақлиёт вақти убури чаҳоркӯча ба симчӯб ва чароғаки раҳнамо бархӯрдааст. ҳодиса дар кӯчаи Гагарини шаҳри Хуҷанд рух додааст. дар натиҷаи сӯхтор дар бордони нақлиёти боркаш 200 адад пресси коҳ ва 1 адад чароғки роҳнамо дар масоҳати 8 метри мураббаъ сӯхта зарар дидааст. сӯхтори автомошинии боркашон давоми 23 дақиқа пурра хомӯш карда шуд. ин ҳодисаи сеюмини сӯхтори нақлиёт мебошад ки оташнишонони шаҳри Хуҷанд ба қайд гирифтанд. хушбахтона талафоти ҷонӣ нест. сабабҳои асосии сӯхтори нақлиёт ин беэҳтиётии ронандагон ва расиши кӯтоҳ мебошад.